дар идомаи мавзӯи муҳоҷират, Созмони Ҷаҳонии Муҳоҷират мегӯяд соли 2024 аз ҳисоби муҳоҷирон ба Тоҷикистон 5.8 миллиард доллар ирсол шудааст, ки дар қиёс ба соли 2023 1 миллиарду 300 миллион доллар зиёдтар мебошад. Дар арзёбии нави созмон дар бораи вазъи муҳоҷират дар Тоҷикистон, ки рӯзи 6 май нашр шуд омадааст, соли гузашта бозгашти муҳоҷирони тоҷик ба кишвар бахусус аз Русия зиёд шудааст. ҳамкорам Хиромон Бақозода ин арзёбиро хулоса кард ва қабл аз барнома аз ӯ дар бораи ҷузъиёти ин гузориш пурсидам. дар ин арзёбӣ ки ҳар сари чанд вақт нашр мешавад омадааст, Русия ҳамоно кишвари асосии муҳоҷирпазир аз Тоҷикистон боқӣ мемонад, вале айни замон шаҳрвандони кишвар ба Узбекистону Қирғизистон, Кореяи Ҷанубӣ, кишварҳои Аврупоӣ ва Амрико ҳам мераванд ва ба унвони муҳоҷири корӣ ва ё муҳоҷири ғайриқонунӣ сабт шуданд. дар ин арзёбӣ таъсири ҳамлаи маргбор ба толори консерти Крокус дар канори Москавро ҳам баррасӣ карданд, ки аҳволи муҳоҷирону шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русияро бад кард. ба навиштаи муаллифони гузориш, соли 2024 шикоятҳо аз шаҳрвандони Тоҷикистон дар бораи қонунҳои маҳдудкунандаи кори онҳо дар Русия беш аз 250% афзудааст. бар асоси омори расмӣ, беш аз 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон соли 2024 дар Русия ҳузур доштанд ва бештар аз 600 ҳазор нафари онҳо муҳоҷири корӣ буданд, ки дар муқоиса бо соли 2023 8% камтар будааст. коҳиши шумори муҳоҷирони корӣ дар Русия асосан ба фишору таъқибҳои баъди ҳамла ба Крокус ва қабули қонунҳои маҳдудкунандаи ҳузури муҳоҷирон рабт доштааст. ҳамин фишорҳо сабаб шудааст, ки муҳоҷирони бештари тоҷик соли гузашта ба ватан баргарданд. соли дигаре ки аз ҳамкорам пурсидам дар бораи муҳоҷирати кории тоҷикон ба кишварҳои дигар буд, чун баъди ҳамла ба Крокус ва бадрафторӣ бо муҳоҷирони тоҷик гузоришҳои зиёде дар бораи дилсардии тоҷикон аз кору зиндагӣ дар Русия мерасид. дар арзёбии Созмони Ҷаҳонии Муҳоҷират дар бораи муҳоҷирати кории шаҳрвандони Тоҷикистон ба Кореяи Ҷанубӣ ҳам як назаре карда шудааст. бар асоси омори расмӣ, соли 2024 беш аз 6300 шаҳрванди Тоҷикистон ва аксарияташон мардон бар асоси визаҳои кӯтоҳу дарозмуддат дар Кореяи Ҷанубӣ қарор доштанд. ин қариб 40% бештар назар ба соли 2023 будааст ва заминаро қарордоди байни ду кишвар фароҳам кардааст, ки иҷоза медиҳад шаҳрвандони Тоҷикистон барои кори мавсимӣ ба Корея бираванд. дар арзёбӣ дар бораи муҳоҷирати қонуниву ғайриқонунӣ шаҳрвандони Тоҷикистон ба Амрико ва Аврупо ҳам гуфта шудааст. масалан, соли гузашта 77 шаҳрванди Тоҷикистонро аз Амрико ихроҷ карданд, ки ин рақами бузурге будааст. дар кишварҳои Иттиҳоди Аврупо ҳам ба 725 шаҳрванди Тоҷикистон, ки шояд ғайриқонунӣ дар он ҷо ҳузур доштанд, амр доданд, ки қаламрави он кишварҳоро тарк кунанд. як омори ҷолиби дигарро аз ин арзёбӣ пайдо кардем ва он ҳам ин аст, ки мақомот дар Мексикаи ҳамсарҳад бо Амрико дар моҳҳои январ то августи порсол 324 муҳоҷири ғайриқонунӣ аз Тоҷикистонро сабти ном карданд. тавре медонем, Мексика солҳои охир барои ҳазорҳо муҳоҷир аз кишварҳои Осиёи марказӣ чун роҳи ғайриқонунии вуруд ба хоки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико истифода шудааст. ташаккур. ҳамкорам Хиромон Бақозода буд, ки як арзёбии тоза дар бораи тамоилҳои муҳоҷирати кории шаҳрвандони Тоҷикистон ба хориҷро барои мо ва шумо хулоса мекард.